Фурӯшандае, ки дар сифати зебои бори худаш боварӣ дорад, як сухан мекунад доим: агар мо борша арзон кардан бихоҳем, мега: «Бира, ҳамаи бозорро бигард, агар ҳамин нарх ёфтӣ, биё, мақсад, ҳамин чиза бепул метунед ё ин ки ҳамин чиз подарка». Ва ман мегӯм, агар рафтании тира касе намехоҳад, хуш омадӣ, бисёр раҳи кушода барои ту нишон метиҳем барои рафтанат, ки дар ягон ҷо кид нахӯрӣ. Бира, як бор тамоми рӯи дунёра, духтароша бубин, бисанҷ. Агар дар ҷои эҳтиром барои худат дидӣ, агар дар ҷои ана ҳамин фармонот иҷро шидана дидӣ, бес наёфт, чун беҳтарин наёфтӣ. Ва агарам ки наёфтӣ, иҷли бечора ҳама вақт ба мисли ана ҳамин пешинаҳо мунтазир тая, метавонӣ, ки биёй.